мефоротаки да дасту телефони дошта бошӣ ранги самолёт кор кунад, пас Redmi 14 Pro Plus барои тия, бародари азиз. 200 мегапиксел камера, бародаро, 200 мегапиксел, боло поён динамик 5G, экрани гаштагӣ, AMOLED экран, защитаи экранаш беҳтарин защита покрития дора. Corning Gorilla Glass D беҳтарин защита, бародари азиз. IO защита дора, яъне дар рӯи об спокойно кор мекунад. 120 ватт быстр зарядка, 18-20 минута 100% зарядкатон пур меша, ай 0 то 100. беҳтарин характеристика, бародари азиз, беҳтарин ва процессори Snapdragon дора, ки процессори Snapdragon бисёриё медонам, яке аз процессорҳои хубай барои ҳамин телефон каси гирифтания, мисол ай компанияи Redmi, ай ҳамада бақувват шамия, бародари азиз, ай ҳамада последни модели, ки ай компанияи Redmi ай. нархша боз ҳам дастрас кардем, нархш 31500 рубл шид, нархи кӯҳнаш, бародари азиз, 33000 рубл буд. 1500 рубл боз ҳам фровардем, ҳаракат мекунем, ҳам вақт дастгирӣ кунем. шумо як дастгирӣ мекунем, лайка меҷихен ва каси телефонгира бародаротон ё рафиқотон ҳамин видеоро падилиса кунем, ҳамун одамода, бародари азиз. дигар ҳамун телефонҳо ҳам ҳаста, ҳамаи телефонҳо нав пачка аст, гарантия доранд. номеро дар поён ҷойгирӣ шудагианд. саломат бошед, худо нигаҳбон.